мақсуда ғафурова ва оилааш чун даҳо сокини дигари Конибодом бар асари омадани сел хисорот диданд. манзили зисти оилаи номбурда дар наздикии мавзеи селгузар қарор доштаву офати табиӣ манзили истиқоматашонро хеле хароб намудааст. дар бораи вазъи ба амал омада номбурда мегӯяд ки шабонгоҳ бар асари борони зиёд об аз меъёри муқаррари зиёд ҷорӣ гаштаву аз соҳил баромада манзилҳои истиқоматиро фаро гирифт. ӯ ва шавҳараш манзили зисташонро тарк кардаву ба ҷои дигар рафтанд. субҳгоҳон вақте онҳо ба манзили зисташон омаданд, ҳама ҷоро пур аз шағалу лой диданд. хонаи 188 зиндагӣ мекунам. рӯзи бомдагӣ ҳамин вай пур шуд, аммо ҳамин камтар монд ки ман ҳаминҷа буромда бурафтам. баъд хоҷаина мароӣ кардам ки тамоман хонаҳои гирифтааст. гуфтам ман ба мехе гуфтам. баъде ки ин гапу корро шунидам, мосба буром аммос 1 метр об баланд бурафсоз. дига ҳеҷ чизе намедонам. баъди ҳамин ки пагаш ба хона бим на хона ҳай, на чизу чора ҳай, хум шағал ҳама чиз пур. баъде ки об ромдан ин осукати вай ҳасти, осукати роҳ ҳаст, бо мошинои тамоман об бурсодагӣ буд. ҳамин мошинои ҳаминҷа меомдагӣ мошино буд ку омда одамаша спасад мекунам гӯяд ҳамон обгирон рафтаже. ҳеҷ кас вай кара натонид. ҳамин фақат ҳама ҷони худаша гуфта гурехту мондаги ҳамин мардако мондан. занакои аҳу мана ҳамсояҳо ҳамошон вай бо моя тешӣ кардан, сурох карда гирифтам. мана моя ман намедонам мондаги чизе шуду. баъде ки ҳамин гапу кор шуда ҳама шоканда, ҳеҷ ки ҳечие намедона. ҳама чизу чораш ба худаш месозад. масалан хону дараш ба худаш месозад. дар шаҳри Конибодом бартарафсозии оқибатҳои офати табиӣ идома дорад. ба ҳамагон маълум аст ки шаби 2 июн бар асари боришоти зиёди борон дар бархи минтақаҳои шаҳри Конибодом сел омад ва офати табиӣ ба хоҷагии халқи шаҳр зиёни худро расонид. айни замон баҳри бартараф намудани оқибатҳои сел сокинони шаҳр, кормандони ташкилоту муассисаҳо, сарбозони қисмҳои низомӣ ва ихтиёриён кӯмаки худро ба зарардидагони офати табиӣ расонида истоданд. раиси вилояти соҳ раҷабой аҳмадзода низ бо ҷараёни корҳо ва вазъияти ба амал омада аз наздик ошно гашт. чунони зимни боздиди раиси вилоят аён гардид, тозакунии хонаҳои сокинон идома дошта, сарбозони қисмҳои низомӣ, кормандони идораҳо ва сокинони дигар минтақаҳои шаҳр ба зарардидагон кӯмак расонида истоданд. сел омда ҳамин селброз набурд. чӣ омда дармонда аз селброз об баромада маҳалла зад. маҳалланда чанд қилика одамҳо боша хай ҳамаошона хабар кара бурада гирифтим. баъд аз ин пагорос ҳукумати шаҳр, ҳукумати вилоят омада ҳамаошон ёрдами дастгирӣ карда шудаянд. як хел ҷоҳо ва ҷо бисёр зарар расон. хона об пур шуд, хона ғалтид, бехона монд. дигар ҷоҳо вай шуду анои мо мӯл даромадагишне кам даромаду, яъне пас неки бутун маҳаллаҳо хонаҳо пур ҳамаш оба кашта гирифтодаянд. асосҳо кати падвалайми таги полайми ҳамаша кашта тоза кардодаянд. баҳри кӯмак ва дастгирии афроди бар асари офати табиӣ зарардида аз ҷониби ҷамъияти ҳилоли аҳмари тоҷикистон дар вилояти соғд маводҳои ниёзи аввал, оби тозаи нӯшокӣ, сару либос, зарф ва дигар лавозимоти зарурӣ ҳамчун кӯмак расонида шуд. кормандони ҷамъият бо раванди бартарафсозии оқибатҳои офати табиӣ дар шаҳри Конибодом шинос гардида, оилаҳои зарардидаро иёдат намуда ба онҳо аз наздик суҳбат намуданд. зикр гардид ки аз ҷониби ҷамъияти ҳилоли аҳмари тоҷикистон дар вилояти соғд минбаъд низ дар доираи имконоти мавҷуда ба сокинони зарардида кӯмакҳо расонида мешавад. мо маводи озуқаворӣ дода наметавонем, чунки маводи озуқаворӣ чизи вайроншаванда аст. мо фақат маводи гигиенӣ, маводи ошхона, рахти хоб, кӯрпа, камбал, зарфи об, ашёи рӯзғор ва маводҳои сохтумон, яъне маводҳои
истифодабарӣ, яъне дар намуди бел, даста, кетман ва дигар лавозимоти лозима ки барои бартараф кардани рафъи офатҳои табиӣ истифода мебарад аҳолӣ дастрас карда метавонем. Ҳоло бошад 20 нафар ки бисёр зарур дошта, чунки хонаҳошро пурра даст дода буданд, мо ба 20 оила маводҳои мазкур дастрас кардем. Лекин ҳоло маводҳои мазкур тақсим карда нашудааст. Ин дар вақти наздик бо мувофиқа бо мақомотҳои дахлдор